Tamam Rasim. Не. Tamam. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи баракату бародаро. Ман Абдуғаффор Хусайнов, канали Тоҷдорон. Акай Қурбон. Салому алейкум ва рахматуллоҳи Алейкум баракатуҳ. салом. Я бор дигар бисёриҳо интизор буданд. Имрӯзи вақти соат расид бародаро. Ози мо 4 та сухан мекунем дар масъалаи Хай 4 та сухан додалид как. майра мемонам. Болайзарака. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи баракатуҳ бародаро. Ман Абдуғаффор Хусайнов, канали Тоҷдорон. Ба хоҳиши бисёр бародаро имрӯзи вақти соат расид. Акай Қурбон. Салому алейкум. ва алейкум салом. Азор раҳмат ки розӣ шиден. Ели ба қаб кардем аз граница омадагии Тоҷдорон. Граница бисёриётон медонен дар хизмати мардум ширкате ки мо ташкил кардем, сарҳад мебарем, меёрем бародаро, яъне граница. Тоҷдорон граница инстаграм дар рӯи экрана метавонед подписатсия кунед, кадоме ки инстаграм дорад, чунки дар онҷо хеле маълумотҳои хуба дар бисёр ҳолат ман ё ки Акай Қурбон пешкаши шумо мегардонад. Дар инстаграми основной Тоҷдорон драйв бародаро мо як сторис карда будем, гуфтем кадоме ки чӣ саволе дора оиди граница, чӣ интереси дора, метавонед нависен, мо як видео карда дар шумо дар видео ҷавоб медиҳем. Основной саволҳоро бародаро мо сабират кардем, мо аз рӯи саволҳо Акай Қурбонда савол метавонем, чизе ки хидмат медонам, шумода мефаҳмонам. Шумо бошед нагзаронда тамошо кунед, чунки то, што шумода интересе, мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёяв основной чиза аз даст метиҳем бародаро. Дуруст ака? Биёин ози бародаро ана бисёри баъд интерес мекунад. Инҷа бародари мо пурсидестай дар масъалаи 120 000 одаме ки дар списка ҳастай. Акай Қурбон гуфта, ман сразу худам мегум бародаро, ягон кас точни ответша надора дар ин масъала, яъне чӣ мешавад, депорт мекунанд, намекунанд, аннулируд мекунанд, чунки дар уҷа ҳастай одамое ки патент доранд, документашон 100%, дар уҷа ҳастай одамое ки вид на жительство доранд, дар уҷа ҳастай одамое ки гражданство доранд, ҳастай одамое ки бепатентанд. Но иҷа дигар савол омадестай. Ҳамон одамое ки дар списка ҳастанд ози ягонташон уже граница рафтан омадан? Бале, гузаштан қатима рафтан омадан. Рафтан омадан, спокойно, бе ягон камбудӣ. Бале. Ҳарашо, беҳтарин. Инаҷа як бародари дигар мепурса дар масъалаи гузаштан, мисол документош гости кардагӣ, ози бояд граница рава, мехоҳад патент кунад ё ки обратно гости кунад. Чӣ кор кунад ки спокойно гузара, мисол ози инами учитывая те моменти, ман ба забони русӣ гуфтам ин моментча чӣ меша ба забони тоҷикӣ, ҳамин ҳодисаҳое ки ҳозир шидестай, рейду, проверка, тафтишотҳои зиёд, агар ҳамаира мо анализ кунем, бародаро мисол не только дигародам интерес не, чӣ хел кунанд ки чтобы спокойно аз граница гузаранд, спокойно раванд, мисол мигратсиони нав гирану биёянд кор карда зиндагиро пеш баранд. Якум бошад, конечно, и такя ба алоқ кардану баъд далши ба тавсияи шумо ака. Хеле бародарое ки гости карда дар омадагиам, ӯ метавонанд ки бираванд ин бора работа карда омада спокойно патент супурда, патентшонро получат карда кор кардан гиранд. Хоб, ана чӣ хел гузаранд ва ё? Яъне мисол иҷода ман бисёртар фикр мекунам дар масъалаи awareness, дар масъалаи тозагӣ, дар масъалаи ман намедонам документ, дар масъалаи регистратсия, чӣ документҳоро гиранд, чӣ хел тайёрӣ бинанд барои гузаштани граница. Ози фикр намекунем ки граница аввалае ки сиравно рафти ҳама хел ранги аввала чӣ хел буд давида ҳамаро мебировардан мисол нерафт. Ози тафтишотҳо хеле зиёданд. Мисол масъалаи телефон чиста аз рӯи таҷрибаи шумо ака. Манам медонам якчанд мавзӯъро, но хубтар мешавад ки шумо фаҳмонед ака. Акин аксар мешавад ки мӯи сарора каротки кунанд, решора каротки кунанд. Бародарое ҳастанд ки мегӯшонанд ки решотона бигирин, мақсад проблема мешавад барои гузаштани граница, барои як риш 12 соатро меқапанд, допрос мекунанд. ва ёро мефаҳмонӣ, як хелеш гапа мегира решуша, як хелеш бошад мега ки ман ҳамихе такя ба ало мекунам, мегзарам. Барое ки агар беҳтар мешавад ки мӯи сарора кам кунанд, формои нормале пӯшанд, тезтар бо саволҷавоб камтар мешавадшон. Тозагӣ як каротки мӯи сар бародаро, сару формаи тоза ва телефонда чӣ хеле ки ман медонам, илтимос бародаро, ҳами уже нияти граница рафтан дорен, уже бародаро зарани телефонам медроен, полностью тоза мекунен, чизҳои исломӣ бародаро. ва як чиз дар дили шумо бошад бародаро, дар телефон наставление, мисол ҳадису дигар чизо, инора мо шумо хубтар мефаҳмем, лекин дигар шахсиятҳо камтар неправилно мефаҳманд, аями сабаб метавонанд шуморо гардонанд. ва як чизи дигар основной барои бачаҳои ёш, не только бачаҳои ёш, бачаҳои калон буд, ба ёдам аст, ман намехоҳам подробно бигум, но як марди 40 сола буд, 40 чанд сола, телефонаш як гала чизои 18+, яъне бемаъниро мекапанд, мегиранд пожизненно депортатсияш мекунанд.
ҳамон телефонтонда браузерда шумо чӣ гуфтагин чӣ тамошо кардагин компютерда мезананд ё ки хичон ҳам хел мебинанд поискда агар ҳамон чизои бемаъниро тамошо карда бошед яке галереятонда бошад ҳамон чизое ки ноболиғо бояд тамошош накунанд бигем хеле хубтар мешавад ман намедонам ба кадом забон чӣ хел мо адабиш бигирем ки бифаҳманд но ман фикр мекунам уже мардум фаҳмид чиро мо дар назар дорем основной одамоеро ки мегардонанд вай 18 плюс дақа кор надоранд мақсад 18 поён тамошо мекунанд ёра основнойша мегардонанд ира бародаро хушрӯ чӣ хел нафаҳмидам бифаҳмем ки масалан ноболиғ тамошо мекунанд чизои бемаънӣ ноболиғ доранд дар телефонушон ба воя расидагӣ нестанд 18 дар синни 18 дуромадагӣ нестанд ҳамхели одамо тамошо мекунанд ё ки одамое ки ҳамхели видеоро тамошо мекунанд ҳамхели одамое ки ҳамин видеоро тамошо мекунанд агар ай телефонушон биёванд дар граница автоматик тоҷикистон мераванд любойташа любойташ бе ягон вопрос бе ягон савол ҷавоб бародаро ҳаракат кунед дар ин масъала сахт эҳтиёт бошед масъалаи граница ҳозир дар бисёр ҷо бисёриятон прекрасно медонем 15000 16000 17000 даже ман шунавидам ки 18000 ҳам ҳастанд аз сабаби ки типа 2 сутка 3 сутка 4 сутка меган но бисёриятон прекрасно медонем ки барои гузаштани сарҳад мошиное ки дар рӯи экран дидесем мошинои мо бародаро Toyota Land Cruiser Toyota Prado Toyota Valfar Toyota Sirena ва дигараш чӣ ном дошт Hyundai Palisar мошиное ки хела пешан хела комфортно ҳастанд нархи гузаштани сарҳад дар ширкати мо бародаро 13000 рубл места бародаро 13000 рубл номеро дар рӯи экран шумо метавонед скриншот кунед метавонед сахранид кунед ҳози пауза кунед аз хотиртон набароред ёру рафиқу бародаро хонагиҳо дигаро тавсия битен смела ба сари баланд метавонед муроҷиат кунед чунки имина ронандаҳои мо имина одамое ки мебаранд меёранд минимум 6-7 сол бародаро дар соҳаи граница сару кор доранд тарзи муомила кардан бо кормандои давлат тарзи муомила кардан дар роҳ мисол ганяр накардан комфортно рафтан омадан и якумучу дар чизи моай бародаро приоритети моай ҳама вақт ҳаракат мекунем ки мисол максимально шахсияту бародаро да комфортно бошад ба сари баланд бираванд ба сари баланд биёянд чунки ҳар як кори мо мекунем обрӯи якдигар ҳастем бародаро биё озӣ охирон чизе ки бародаро бисёри баъд сахт интерес мекунанд бародаро мегӯям ака қурбон мисол дар ҳолате ки мешавад мо дар Подмосква қарор дорем ба куҷоро омадан рафтан дар курай ҳамин момента як бори дигар мефаҳмад яка мисол метавонем брем бигирем мисол ягон каса ё ки ягон дополнительная услуга мешавад мақсад ё ки чӣ хел мешавад ин ҳамеша ҳолате ки ина бародари мурод навистай ки мо дар тарафи мисол Королёв қарор дорем агар мо граница равем мо бояд ба определённый район биёем ё ки мисол мешавад ки ягон сум битем шумо биёед бигирем мисол чӣ хел мешавад но ман фикр мекунам барои 5-6 нафара уже як рӯз вақт мерава пака ҳамаша сабират мекунед даже агар дополнительный сум битя лекин дар бисёр ҳолат як хел бародаро уже документ доранд основной бародарое ки бе документ ҳастанд шумо чӣ хел мекунед ака қурбон ташкили худмон ширкат ҳамин ширкати мо ҳамин хел кор мекунад ки агар ай тарафи Митеши боша Королёва боша ё ки Подмосква боша основной агар одамое ки ҳуҷҷат надошта бошанд мо вора хумон таксӣ мекунем ай сари ҳамин пуле ки мо даметан мо пашти половинаша минус мекунем беҳтарин мисол як бори дигар оди кардан мефаҳмонам бародаро рости гап ман ин момента намедонистам ман медонистам ки як хел вақт рафта мегирифтем мисол ҳама вақт ҳаракат мекардем ки максимально комфортно удобно ва выгодно бошад анаки тасаввур кунед дар ҳолате ки шумо Королёв Пушкина Митиши мисол Красногорску дигар районода шумо қарор доред ва шумо уже примерно мефаҳмед ки дар ҳолате ки шумо зедди автобус кати равен ё ки дар ҳолате ки мегем метро кати равен шуморо мисол кормандои давлат меқапад мақсад намедонам ППС ДПС дигар метавонанд шуморо отдел баранд ба ҳар баҳона ё ки ягон фанду фиреб кати маблағтона гиранд мисол дар як хел ҳолату ҳамашон ин хел намекунанд но мешад ҳамин хел моменту но бо плюси шумо возможности такси дам надорем бародаро таксии шумо 50 дар 50 мешавад дуруст не бисёртарги вақт мо хумон платид мекунем бисёр ҳолат шумо худтон платид бисёр ҳолат моменти мешавад ки бародар папросид мекунад ки надорам ҳамон маблағеро ки ман биём ҳозир мо основной роҳа кушодем бародаро ба даст тамошои видео мега братан ман пул надорам документом неста биёен ёрдам кунед иҷада ман як чиро ба қайд мегирам илтимос бародаро ҳар як кори мо намекунем
хитон прекрасно медонед ки Аллоҳ мебинад, Аллоҳ мешунавад, дидест аст. яъне чиро дар назар дорам? Дар ҳолате ки шумо возможноста доред, дар ҳолате ки шумо хубаед, дар ҳолате ки метавонед позволят карда бародаро, шарт несте ки шумо притворяться кунену чтобы мисол выгодаи калон добиват кунед. дар ӯ ҳолате ки дигар бародаро муҳтоҷи ҳамин ёрдам ҳастанд, эҳтиёҷи ҳамин дастгирӣ ҳастанд бародаро. баъд аз пушти як хел бародарое ки ҳамхелӣ мекунанд, дигар одамода боварӣ намемонад. барои ҳамин беҳтарин мешавад ҳама вақт аз рӯи честу совесту номус мо кор кунем бародаро, рафтор кунем, муомила кунем, ҳурмату эҳтиром кунем якдигара. баъд конечно уже дар кору дар дигар чизо файзу баракат мешавад аз ҷониби Аллоҳ. дуруст? мақсад то 700 рубл 1000 рубл меша моменту мисол яке зиёдтар яке камтар уже пула хитом метен мисол аз рӯи аму 13000 минус мекунед, дар ҳамонҷа хушк мекунем мисол. не аки бародарое ки ҳастем мо илтимос мекунем ки агар ҳуҷҷатҳошон соз боша возможност дошта бошанд биёянд. агар ки раҳошон дури бад боша мо ҳаракат мекунем ки биёремшон. беҳтарин ё ки хмон мерем мегирем. ана мевози хитом мегирем мегирем гуфтестагиден инҷа Рустам бародар навист, ана мега ки вақте мо мисол як команда мешем, як группа мешем, шумо метавонед моро биёем бигирен, даже агар документошон ҳам соз боша ё ки безе боша. агар инам як группа ҷамъ мешавад, мисол ҳар мошинда ҳар хел, мисол 5 нафар, як мошинда 6 нафар, як мошинда 7 нафар, мисол як мошинда 4 нафар, не 4 нафар надорем, так 3 6 7, мисол 6 нафар. мақсад 5 нафар муроҷиат мекунад, мега ин аму 5 нафар як ҷо мехоҳем граница равем. шумо метавонед барен мошин ка хитом биёреншон. агар 5 нафар боша ё ки як мошин пурра бошад мо рафта мегирем. рафта мегирем. просто барои як кас ду кас шумо ҳаматон медонед ки Москва чӣ хел пробкае. мо основной саҳар мебироем, вақтҳои даркории мора ки мо бояд постое ки главния мо бигзарем, мо бояд успед кунем. агар опоздат кунем давуҷа ман кадан мумкин аст, давуҷа ғам додан мумкин аст. хеле бародарое ки хати мо рафтагиянд чун ҳамашон прекрасно медонанд ки мо чӣ хел мебарем, ба кадом раҳо мебарем, ба ки ҷо мебарем. беҳтарин боша бародарое ки уже рафта омаден, беҳтарин мешавад ки дар комментария нависен ана поездка чӣ хел шуд ба шумо маъқул шуд ё не бародаро. баъд ана основной чиз дар охир и чанд қа вақта мегирад рафта омадан граница? ай 2 сутка то 3 суткара кашидеса. ай 2 то 3 сутка ози пака дувоним рафта омадеста. 2-2.5 сутка. беҳтарин. ман медонам ки по-любому одамие мешавад саволо мемонад бародаро, барои ҳамин дар комментария нависен. ина акай Қурбон дар муддати 2-3 рӯз как минимум сразу мегӯм 2-3 рӯз мо бо ҳаракат мекунем ки бисёртар дар мисол 4-5 рӯзда чунки бо комментария мешавад. акай Қурбон дар комментарияи шумо дар YouTube ҷавоб метиҳад. ҳар як саволе ки масъалаи границада мешавад ҳаракат мекунам, ма ҳаракат мекунем акай Қурбон чтобы дар саволаи шумо ҷавоб диҳад бародаро. агар ягон камбудӣ бошад нависед, мо дар оянда ислоҳ мекунем. як бори дигар номерро дар рӯи экран, номерҳои акай Рустам бародаро дар хизмати мардум гузаштани сарҳад Москва Казахстан бародаро 13000 суткада мерем миёем. як бори дигар Toyota Land Cruiser, Toyota Alphard, Toyota Prado, ана Toyota Sirena чӣ хел буд номаш? Siena, баъд дигариш Hyundai Palisade. Hyundai Palisade. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро. Аллоҳ нигаҳбонтон. ассалому алайкум.